Бачаҳоро нигоҳ кардан бигӯ, ман бо объекти бологӣ бирам. Ман ё ҳама дараш беста, ин нақшаҳоро бигирам бирам. Хоб? Шефҷон, ай маоши мара кам кара кирда мевардоштам, бисёр хуб мешида. Ҳай мобайл, ҳай бачаҳо ҳами кор. Ҳами корро хушрӯ нигоҳ кун, бачаҳоро хушрӯ нигоҳ кун, ки ҳами корро кунам. Ҳеҷ гап не, ман фикри шумо да ҳастем. Дарномо садқа, шефҷон. Ин амак падари шумо? Як лаҳза, раис. Маро дар назди раисам шарманда кард. Эй, Тоник! Магар бо падари худ ҳамхел рафтор мекунам? Падар, падар, ин гираҳо барои ҳамин фарзанди нохалафанд? Ҳеҷ ҷавонои ҳозира фақат падарро меранҷонанд. Не, писарам, ман барои худам мегирям. 50 сол пеш ман бо падари худам ҳамин корро кардам. Он чӣ кардӣ бо падар, аз писар мебинӣ ту. Оре. Салом ба кулли ҳамватанон, ба кулли мардуми ғариб. Бародароне ки дар шаҳри Москва ҳастанд, ширкати Муҳиддин барои гузаштани граница ва мақсад документотон бичидагиай. Мақсад ёрдами хичонро метавонанд ки бирасонанд. Офисшон метро Водный стадион дай. Ина рақамошон маҳрамат занг бизанед. Худованд барори кортона бития, давлати дунёро дар тори сартон бирезонаву соқ саломат бо ба пеши падару модартона бар бигарден. Ман ин шоферҳоеро барои шумо тавсия метавам ки шоферҳои таҷриба доранд, мақсад 15-20 сол ши дар ҳамин раҳанд. Мақсад эҳтиёт ними ҳаёт, барои хеле эҳтиёт кунед, ҳамдигарро ҳурмат кунед, қадри ҳамдигарро бидонед, дар ғарибиям пастию баландии зиндагида обу тоб биёвед. Барои дасти ҳамдигарро гирифтан ина ман ширкати Муҳиддина ба шумо тавсия метавам, бародар. Худо нигаҳбонтон.